Салом, дӯстон! Ҳозир шумо қарор доред дар канали Барори кор ва мо қарор дорем дар шаҳри Москва. Мо ба кадом сабаб омадем Москва? Ба ӯ сабабе ки чтобы мо доставка кор кунем дар ҳами шаҳри Москва. Худтон большинството медонем, ки мо дар шаҳри Санкт Петербург кор кардагем. Одамо ман мепурсанд, дар Москва чанд сум кор мекунӣ дар як рӯз? Ман ягон чи гуфта наметавонам. Ба ҳамун сабаб ҳамҷо омадем, ки ҳар яктаи шуморо ман ответ бидем. Ҳозир пеши метро мерем, як акара мегирем ва ёрдамо мекунам. Дар шаҳри Москва мо намедонем чӣ хеле кор кунем. Мо мерем, акара мегирем. Ака пешакили 10 000 раҳмати калон, ки дастгирӣ кардим моро. Мерем, мегирем акара, дикаса мебурем, кор мекунем. Ногуфта намонам, бачако, и таксопарки Барори кори мо, бародар, не то что фақат оид доставкай, таксирам ҳастай, авиакассам ҳастай. Ҳама номерош дар ҳами описание. Любой та дагон кас маълумот дар кор боша, ҳами описание будро, ҳамаша мебинӣ. Мо рафтем, бародарон. Хайна, бачако, я шогирдмон омад, дар ҳами таксопарки Барори кор мекунам. Ёрдам, ҳазор раҳмати калон, ба Асанҷон омадӣ. Ина ҳами ака дар Москва бисёр кор мекуна. Барои ҳамин сабаб ёрдам мекуна, ки айгиҷо заказ бисёрай, чӣ халай. Хайргон, пара суол бугу, бародарҷон. Салому алайкум, бародаро, подписчикои акай Барори кор. Ҳар яки шуморо хушомад мегӯм ба канали, як бор дига ба канали акай Барори кор. Ина мо дар доставка кор мекунем, хеле шид. Хай, бачако, бесен дальше ждать кунем. Агар интерес набошад, тамошо кунем. И кори мо барои одамое ки доставка, барои одамое ки доставка кор мекунанд, и меҳнат барои шумо, бачако. Хай, бесе тамошо кунем, мо рафтем. Ина, бачако, соат чанда ӯзи? Соат 10:35. Мо хай лина гирон мекунем, линамон гиронай. Мебинем, ки чӣ хел заказ мешавад, чӣ хел намешавад. И лина гирон кардем, сразу заказ дод. Москва ҷои зур буда. Аки, якум закази гирифтагӣ чӯ далим баъдо? Москва худашон хеле дур мекунад. Ҳама заказҳошон хеле дурай. Бисёр вақтҳо ҳамаш, ҳамаш не, ака, бисёр вақт, лекин дурд метана, ака. Лекин ҳам Питер дама ду бор бомадем, ҳам дур метана, якум диюм. Ами я ду бор хеле дур додан. Худа чанд қашид, худа чанд қашид кор кардед дар доставка барои? Ака, ма 5 моҳ зиёд чидесам, да, 5 моҳ зиёд чидесам. Барори кор, ака, девона беҳтарин кор, ака. Ина мисол, бисёри одамое ки медуранд, аку, нав ихе новичокан, бисёр, аку, ёдшон метисеранро мефаҳманд. Ина мисол, яке мисол новичоке дур омадӣ ку, ака, ӯ серано Яндекс медонад, ки ту новичоки. То ва ёд гирифтанаш, аку, бисёриҳо намефаҳманд. То ёд нагирифтанашона вай мекунанд. Ака, мисол, ина ман новичокам, ака, заказм кам метан. Бисёр фикр мекунам, ки заказ нестай, вале нестай, ака. То есть одамое ки нав нав кор мекунанд, ва ёра заказ кам метиҳанд, ба сабаби ки мумкин раҳ намедонам, ба ҳамон сабаб. Раҳа не, раҳа не, ака, барои новичокан то ёд гирифтанашона ёд метаку халика. Барои ҳамон, ака, бисёриҳо мисол вай мекунанд, заказ кама гуфта мебурам, мераванд ку. Барои ҳамон сабр кунанд ку, ака, ҳама кор мешаванд. Сабр кардам, кора кор кунӣ мешавад. Фақат, фақат пиёда кор мекунӣ? Дальнейший фикр надори, ягон мошин бигирӣ, кор кунӣ? Не, дальнейший ма не, вайда самокат гирифтаним, ака. Мошина мегирем, вале, ака, правара бигирем аввал. Права надори, барои он сабаб? Барои вай дошта бошем, права мегирем, мошин. Бачако, омадем. Здравствуйте, это курьер беспокоит. Вот, бародаро. Да. Ина гирифтем, бачако. Давайте вот так держу. Все, да? Да, все. Все доброго. Ина, бародаро. Ҳамин будай. 6 километр. Қариб 7 километр, бачако, 36 минут. Оплаташ наличие будай, оплата наличие будай, 314 рубл. Хай, мо рафтем. Москва ҷон, Москва. Здрасте, этот курьер беспокоит. Ага, все, выхожу. Давайте. Подождите. Ина хай, бародару, ма кам заказ гирифта будем, 37 минут нишон даги буд, не ки мо дар 23 минут омадем. Хиёл мекунем, ки навигатор мега дурӯғ мега или намедонам ҳанота че. Хай, заказ овардем, 314 смай. Занг задем, шоз мебиён, хай мегиранд. Дальше кор мекунем, бародару. 320, да, здравствуйте? Здравствуйте. Да? Да. Пожалуйста. Без сдачи. Держу. Вот только так. Спасибо Всё. большое. Всего доброго. Ина, бачако, 320 гирифтем, а я духтаре ки худиш ҳанота. Бахи доставка барои ба мошин кор кардан обязательно набуда район сумка. Не, обязательно нест, на самом деле. Опа, на 5 минут, 5 минут мегирем, чикош мекунем? Ина, бачако, заказ хӯрдем. Боя заказ дидамон дод. Ҳаракат мекунем. Ина, бародаро, омадем Ашан. Хатиями ака. Ха, чӣ гуфтани, брат? Набоше, барои кор ина ака вақт хуш омад як борида ба шаҳри худмон. Иншолло, бо ҳам меҳмон мешем скоро. Биёем, биёем, любой та биёем. Хитам доставка кор мекунӣ пиёда? Хай, рӯз ирӯз и акара мо вай кардем, попросить кардем, нашод ёрдам нашод, хеле иҷора фаҳмондан гап надорам, брат. Здравствуйте, сейчас один. А, давай лучше вот, здесь маска бесплатно, оказывается. Чизе ки буни хеле ҷора тамошо мекунӣ. Хиса кардем, бачаку. Ина. Ё моё зинда яка? Бо махам искусственный. Номер заказ дидин? Инҷа номер заказ мегӯен, тамом. 1282. Не, вот, вот. Да-да-да, 35, 12. Иди вообще по-другому, да, бачако. У нас 6 пакетов. Это все наш? Подождите. А, еще. Шашта. Короче, 7 километр мерем, 15 минута, сумаш. Все, забрал посылочку, нажали? Да. Забрали. Да, вот еще 6 пакетов. Вақти омадем, моро гуфтанд, ки шаш пакет. Мо на самом деле тархакаф шудем. Дар дасти ма се пакета взим, дар дасти яка се пакети дигар. Бароям, бачако, хай, и рӯзҳо шаш пакет меган, барои химон як пакет ай. Вақте ки, бачако, инам хеле моменте мешава, ки номер подъезд, квартира, квартира нависаги нестай, мешава, ки просто занг бизанем. Алло. Алло, здравствуйте. Это, Алло. это курьер Да, беспокоит. Здравствуйте. Мы подъехал, а какая парадная у вас? Там вообще не написано. А, второй подъезд, домофон 39, пятый этаж. 39, пятый этаж. Все, понял, спасибо. Да, домофон 39, да, ждем вас, спасибо. Ага. Қати омадести. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Здрасте. Ага, спасибо. Ой, это так много пакетиков, да? Ну да. Сейчас. Всего доброго. Спасибо, да. До свидания. Эй, бифашни. Каза. Не, бародаро. 278 рубл. Якта дига. Я заказ дига. Не, бародаро, заказ дига. Эй, биби! Ай, нашли сагитон. Деки заказ. А, гирифтем. Гирифт. А, гирифтем. Я заказ дига гирифтем. И заказ чанд қай? И заказ 7 километр 16 минут, как обычно. Дурӯға мега, хиёл мекунам, бу навигатори Питер, Москва точно. Кому можно обратиться? Да. И задний буда, задний ход. Да, где задний ход буда. И мебин, номер заказ мегин, ин махали холаш када мегам. Здравствуйте. 89 37. 89, 37. Угу. 4 пакетика. Хорошо. Номер показывайте, пожалуйста. Конечно. Так, 33, 89, 37. Пожалуйста, заберите. Спасибо. Пожалуйста. Да, инҷа чор пакет дар ҳазор аҳмад калон ҷамъ ки омадӣ, ман ҷарас мебурмам. Чо кардӣ, ака? Тенсозӣ? Курьер, говорю. Курьер. Да, куда, куда, куда? Сейчас скажу. Квартиру что 506. Пятый этаж. Да. Лифт за углом направо. Спасибо. Серьезно, да? Тохи чай раби? Чай тохи? Я, конечно, извиняюсь, друг. А вы в голове у вас что там? Где? Вот в голове. А, это кипа. Модно просто, да? М? Модно, что ли? Ну, просто еврей, это значит, будто как, ну, Всевышний. Посвященник? дал- Типа священник или нет? Не, просто как символика такая еврейская. Это как у мусульман, типа, знаете, тоже Да, да, еврейский, типа. да, у нас, вот у нас по-другому, я поэтому говорил, это священник, ну, у нас побольше, конечно. Да, знаю, я тоже такую носил. А, да? А сейчас не носишь? Не, ну просто я когда ездил куда там в Абхазию, не помню, Ага. куда там делал. Симпатично. Бомбы. Чё? Добро пожаловать к нам в гости. Здравствуйте, ассаламу алейкум. Спасибо. Всего доброго. Инҷа чӣ буд, ман нафаҳмидам. Намедонам, охи. Як ҷо омадем, гапа ростиш, як ҷое буд, ки мо шидем ҳайрон, душманои шон шид саргардон. Я бачако, я заказ дига гирифта омадем. Як ҷое омадем, ки. Здравствуйте. Курьер беспокоит. Кому можно обратиться? По поводу чего? По поводу доставки. Ну, здание наше. Ну, а кому надо обратиться? Не знаю. Вы не знаете. Понятно. А вы охранник, да? Я понял, извините. Короче, Ҳамхали сута дага ғалденку, бачако, сразу ина кнопка вызов, занг мезанӣ. Дидем, номери клиента, номери клиента занг задеси, ака, то ҳозир Яндекс Алисияге вая гирифт. Намея ки получатель да мея ки бафки, нажимай один, получатель, нажимай два. Ну, там вот даже ничего не написано, где там S14 плюс, поэтому и я вас звонил, чтобы уточнить дальше. Бачако, ҳамин хеле ҷоро ма медонам, ки не то что шумо, даже не то что ма, даже ҳами я барбар одам намедонам. Лучше бипурсен, одаморо бипурсен, пурсидан ягон ҷои айб нест. Все, да? Все, вот, забрал, забрал. Вот, ёфтем. Хай, ака, 14 минут. О, 14 минут, 14 километр, 46 минут, 600 рубл. Здравствуйте. Здравствуйте. Это самое, с вас еще 200 рублей получается. Нурик, Сейчас, подождите. Сейчас еще нет. Потому что там, где мы заехали, А, оказывается, там платная была парковка. Да, я сейчас вам покажу фото, чтобы... А почему вы на платную встали парковку? Ну, а куда мне дальше идти? Да? Ну я скину. Ну ничего, вот. Ничего, ничего, ничего страшного. Сейчас закину. Не проблема, ладно. Не, просто я вот это делал, как его, ну, сфотографировал, чтобы вы не думали, то, Да что ничего, бывает. а мне Это вас съемка обманут. у вас идет сейчас? Да. Ну, Зачем? Мы из Питера приехали. Мы просто здесь этот, снимать будем делать, чтобы как тут можно работать, как в Питере хорошо. На ютубе, что ли? Да. А что за канал у вас? Называется вот Барори Кор. Таджикский? А. Ба пеш Таджикистан. Еще раз. Ба пеш Таджикистан. Спасибо большое. Так, что там? Тогда Давай номер. 921 921 961 961 2131. 131. Сколько там? Этот на карту оплатил? Это, не, это уже все, уже А, карта, 200, на, да? на карту пришел, а тут 200 за парковку. Все, дружище, все доброго вам. До свидания. Удачи вам. Мгм, спасибо. Фу. И все, да? 2, 1, 0, 0, да? Это вам? Все, спасибо большое. А, да, на машину, да. А, все, все, спасибо. До свидания. Вот так вот. Кадоми заказҳои успеть кардесем, кадесемаш съёмка, кадомиша не, не, 61, 62, не, 61 хиёл мекунам. Ай. Ҳа, ҷаво. Ҳа, мо бифим. Не, не, ай. Бӯи кальян кард, ба худом. Ҷон. Omar on the come up. Бачако, ай Москва Сити мо заказ гирифтем. Прикинь? Ҷан ҳаракат фақат. Худо ҳами ҷан ҳаст, айда хела ёрдам монду. Яъне вообще вазият вазир шуд. На самом деле хубиш дар ин буда, ки медои тамошо мекунем хали ҷора. Девушка, это Москва Сити, да? Она такая большая? Разные башни, да. А сколько тут башни? Я не знаю, честно. Не знаете? Мы просто из Питера приехали. Хотели бы уточнить. Ладно, спасибо за ответ. Салам алейкум. У нас заказ 40-40. Трансфер. Вот там будет выделен заказ. Вот без шоколада. Ага, спасибо. Странно. Идем или ему? Как работа, ака? Нормально? Есть заказ? Да? Доставка, да? Да, да, здравствуйте, да, у нас доставка. 40-40 заказ. Номер. Вот это, да? Угу. Сейчас самое последнее, я сейчас на 5000 отдаю, потом еще одну и потом ваш. Понял, спасибо, ждем. В Яндекс работаешь, ака? Тоҷики? Как работа? Нормально? Заказ есть? В день сколько можешь зарабатывать, например, на доставке? Разные. Ну, минимум. Две. Три? Три, две. А, три, две. А ты пешком или на машину? Велик. На велик? Ну, молодец. Молодец. Вот видишь, братья, в день 3000, 2000 зарабатывают. Сколько Молодец. часов? 12? Меньше? 8, 7, 8, 7, Нормально, Рақами ҳафта зад, мебара пешаму клиент. На рақами ҳафта зад, дидесем, бачако? Рост будесаш пешаму клиент. Моям дастҳо бургайсем. Чӣ хеле гуфти, ака? Чӣ хеле гуфти? Техника чӣ гуфти? Инҷо пеш рафта, мегум, оля мо доставка дар кор кардесем. Ака мега, техника пеш рафта, боз ане ки мо дастҳо бургайсем. Ҳамеш дамши гуфт. Всё. 40, 40, да? Всё, спасибо большое. Заказ гирифтем, бачако. Ҳаракат мекунем. Мо ай боло поён, боз мо боло бояд бироем, а? Правильно? О, ака, боло бояд ин тайм бироем. Короче, 4 километр мерем, 16 минут. Мебинем чӣ гап мешавад. Не, да, қатил биги ки о, о, шарманда шин. Бачако, хатиҷан доставкара бурдистем. Ай Москва Сити. Хаем яхе доставкура мо натонистестем съёмка, чтобы партоем бар бародарон, чтобы ки видео дури дроз нашава, бемаънӣ нашава. Барои ҳамун сабаб якум подъезд, квартира ифай дошта. Яхе диди, яхежда вай мезананд. Ами коти домофона мезанӣ, топс медурем, диди? И фокс буд. Бачако, фокса диди? Ай Питер омадам, дар Москва фокс кардисам, ҳаштум этаж. Ям хеки ман ҳаштум этаж биром. Фақат ёрдами лифт хати. Гаптон надорам, бародаро. Ҳазор раҳмати калон ки барои хати ҳаштум этаж. Квартира 52. Здесь нету. Наверное, здесь. 52. Ара, брату. Здравствуйте. Это курьер беспокоит. Курьер говорит. Не, мы просто снимаем, поэтому. Всего доброго. До свидания. Талхакавщики мы снимаем песни. Вдвоем. Естественно, даем. Троем. Надо быть четырем будем. Эй, что ты с нами хай-хай делаешь? Музыка кайф, марда бари. Хайна ҳама каса, бачако, азор раҳмати калон ки тамошо карден то охира. Одамое ки комментар нависта, лайк монд, миннатдорам аз шумо, бародаро. Хайна, аз он ҳамаи калоними акада, ки на самом деле ёрдам кард. Ҳами саҳар то бегара қатимон буд, гап надорам. Дакаҷон, азор раҳмат, боз сумка ёфтадмон. Хай, бародаро, чӣ гуфтанем? Нашод, просто телефонмон зарядш мурд, уже корам бас кардем. Дар ин пара мебурӯя, чанд сумка кардем, чанд заказ хитон мебинен. Инами ака, хай, ягон чи гуфтанӣ боши, бародар, бо ягон слово ку. Раҳмат, бародаро, барои дастгириётон, ҳазор раҳмат. Дар ҳамин канал подписаться кунен, лайкро фаромӯш накунен. Ҳамаш ба дастгирии шумоҳо мешава. Боқӣ дар паноҳ худо бошен, зиндаву саломат бошен. Хай, бародаро, доставкаи Яндекса чӣ хеле бишар кардам дар шаҳри Москва, кардемаш, бародаро. Сити Мобил мондай, Сити Мобилам насиб кардаги боша, пага мебуром, кор мекунам. Кадоме ки дар ин Москва, намедонам, бачаҳои худмон кор мекунанд, шумо чӣ хел кор мекунӣ? Ман ҳами қадами задагим, штраф омадай. Ба худо, ҳамин пули бахин ченин штраф ма кор накардам. Лекин ҳама гап надорам, ҳама да ҳазор раҳмати калон. Ик барои шумо буд, бачако. Хай, ногуфта намонем. Ассалому алайкум, мир вашему дому. Баха вас в гостях. Let's go.